абдумалик ҳусейнов сокини 70 солаи деҳаи узуни ноҳияи шаҳри Нав мегӯяд, дар асл писараш 3 сол пеш нопадид шуд ва дигар ӯ ҳеҷ хабаре дар бораи ӯ надорад. Вай мегӯяд, дар тамоми ин муддате ки ӯро ҳамчун падари ҷиҳодӣ ангуштнамои мардум карданд, писар ҳеҷ гоҳ на телефонӣ ва на аз роҳҳои дигар бо ӯ дар тамос нашудааст. абдумалик ҳусейнов мегӯяд, эҳтимолан баҳси охири ӯ бо писари 26 сола сабаби аз хона рафтани вай шудааст. даъво сари риши ӯ бархост. Падар мегӯяд, ба хотири амнияти ҷигарбандаш дар як рӯзе 3 сол пеш аз ӯ хост ришашро тарошад, аммо писар саркашӣ кардаву дар ниҳоят ин баҳс бо рафтани Ҳасан Ҳусейнов аз хона анҷом ёфт. падар мегӯяд, он вақт аз қаҳр пеши роҳи писари хурдиашро нагирифт. ҳамин барои ришаш бача риш дора гуфта мо ҳар ҷо гузан хай гӯяки ғам доданда гап расид. Баъд ман гуфтам шароит наябардорад ҷура ҳамин риша ёши калон шуд баъд син сол ман бигира мондан риша марҳамат риши ман ҳеч ки гирифта наметавонад гуфт. Ман гуфтам манам наметавонам. Не гуфт. Ман гуфтам набошам ман сиёҳате набинам ҳамин ҳавли дигар надаро гуфтам. тамом ҳаққи гап гузашт байни мо. зимнан исми Ҳусейнов Ҳасан Абдумаликович соли таваллудаш 1991 вориди рӯйхати шахсони дар кофтукоби байналмилалӣ қарор дошта буда, ӯ барои нақси моддаи 401 прим 1 яъне зархаридӣ муттаҳам мешавад. мақомот бовар доранд ки нопадидшавии ин ҷавон беҳуда нест ва ӯ эҳтимолан ба қаламравҳои таҳти назорати гурӯҳи ифротии давлати исломӣ фирор кардааст. мақомот моҳи майи соли 2016 исми ӯро ба рӯйхати афроди мавриди ҷустуҷӯ ворид карданд. падар ки ба самимияти ҳарфҳояш таъкид мекунад, мегӯяд писараш таҳсилро баъди хатми синфи 9 идома надод ва барои хизмати аскарӣ ба сафи артиш пайваст. баъд аз он як муддат барои аз худ кардани дониши динӣ ба Қирғизистон рафт. ба нақли Абдумалик Ҳусейнов, вақте ӯ аз ҷои таҳсили писараш ки ягон мадрасаи расмӣ набудааст огаҳ шуд, ӯро ба ватан баргардонд. Ҳасан Ҳусейнов дар ҳоле аз хона ғайб задааст ки ба гуфтаи падар ягон ҳуҷҷат, ҳатто шиносномаи дохиливу хориҷиашро бо худ нагирифтааст. ин падар мегӯяд, ҳоло барои ҳамин вақте исми ӯро дар рӯйхати ҷиҳодиёни Сурия дид, ҳайрон шуд ки чӣ тавр ӯ бидуни ягон санад дар кишвар берун рафтааст. як манбаи радиои Озодӣ дар сохторҳои ҳифзи қонун гуфт ки агар падар дар бораи писари худ хабар надошта бошад ҳам, мақомот ӯро ҳамчун як ифротгарои фаъол дар шабакаҳои иҷтимоӣ мешиносанд. ба иттилои мақомот, эҳтимолан барои сафари ӯ ба Сурия писар амакаш сабаб шудааст ки ҳамроҳ бо ҳамсару фарзандон ба гурӯҳи давлати исломӣ пайваст.